ба хотири беҳбудии зиндагии мардум ва ҳифзи саломатии ҷомеа мо тамоми лавозимоти рӯзгорро бе моддаҳои кимиёвӣ омода кардем. мақсади мо солимии шумо ва осон кардани зиндагиятон аст. ҳар чизе ки дар рӯзмарра барои шумо лозим аст, фармоиш диҳед. мо сари вақт оварда ба дасти шумо мерасонем. ногуфта намонад, тамоми маҳсулотҳои мо дорои сертификат, аз он ҷумла сертификати ҳалол. биёин якҷоя маҳсулоти солиму босифати моро тамошо мекунем. маҳсулотҳои мо брендҳои 6 давлати ҷаҳон аст. Швейтсария, Франсия, Германия, Италия, Япония ва Хитой. ин маҳсулоти мо барои бародарое ки мӯи саршон рехтагӣ аст, яъне кал ҳастанд. як курси ҳамин табобаташ 3 дона аз ҳамин аст ки бо вақташ як бачача дора. аввал аз бачачаш истифода бурда, хай бо тарзи истифодаша мо метавонем ки барои шумо бифаҳмонем. ин маҳсулоти мо барои перехит аст, барои сабусакҳои сар, ҳарди инҳо. ин шампуни мо барои мӯи саре ки сафед шудагӣ ҳастанд, аз реша сиёҳ мекунад. бовартон мешавад? хайра боз мебинем. ин шампуни мо барои мустаҳкам кардани мӯи сар ва ҳаҷм додани мӯи сарҳо астад. ин шампун ҳам барои ҳаҷм додан астад. ана ин шампун 1 килограмм аст. ира оилавӣ истифода мебарем. бисёр як запхи зебо дорад, як бӯи зебо дорад. метавонем ки аз ҳамин оилавӣ гирифта истифода барем. ин маҳсулоти мо барои тамоми либосҳое ки доғ задагӣ аст, барои стиралкай таб тоза мекунад. инаш обӣ аст. ҳар ҷое ки шумо доғ мезанад, чӣ ранги ручка бошад, чӣ ёд бошад ё чӣ дигар чизҳо, тамоми бигӯем ки доғҳоро як муддати кӯтоҳда нест мекунад. иш як чизи мӯъҷизавӣ аст. бовар мекунед, ин як коғаз аст. як коғаза ки ҳамира дар дили стрелкаи машина мепартоен. тамоми либосҳое ки ҳама ранг ҳаст, сирх, сафед, зард фарқ надорад, ҳамаро якҷо меандозед. ягонташ рангаш ба дигараш намегзарад. ҳамаш тоза шуда меброяд. инаш барои стрелкай як қошиқча аз ҳамин меандозен ё ки ба ҳамин даҳнакиш як дона меандозен. барои тамоми либосҳоро шуста тоза кардан ин бисёр чизи хуб аст. инашам барои стрелка аст. инашам ва инаш хокӣ аст. инҳо ҳама таҷриба шудаанд. бародарои азиз, мо аввал таҷриба мегузаронем, баъдан пешниҳоди шумо мекунем. бародарои азиз, шумо як бор аз ҳамин чизҳо гирифта истифода барен. ман боварӣ дорам ки доим аз ҳамин чизҳо истифода мебарем, чунки инҳо бехимикат ҳастанд. пластер ин барои гардиш ва фишори хунро мӯътадил нигоҳ медорад. ин барои занҳо аст, барои миёма, киста, барои хина гирифтагӣ. ин барои занҳо истифода мешавад. ин бисёр барои занҳо зарурӣ чиз аст. iLife пештар ба шумо я тавсия додем ки барои чӣ истифода мешавад. ин барои мардҳо астай, барои хина гирифтагӣ, барои простата, барои бақувват кардани мардонагӣ. ин бисёр чизи зарурӣ аст ки имрӯзҳо бисёри мардҳо аз ҳамин чиз истифода бурдестанд. бисёр зарурӣ бехимикат аст. як чизи мӯъҷизавӣ, шири шутур барои бақувват кардани дандонҳо, иммунитета баланд мекунад, устухонҳоро мустаҳкам мекунад. яъне аз калси бой аст. аз 5 сола то 9 сола як дона истифода мебарад дар як рӯз. аз 9 сола то 18 сола 2 дона истифода мебарад ва аз 18 боло 3 донаи дар як рӯз аз ана ҳамин таблеткаҳои ҳамин истифода мебарад ки аз шири шутур омода шудагӣ аст. ин бисёр барои шумо муфид аст.